салом дӯстони хубам. Албатта нахус аз иди модарон бояд гуфт, зеро онҳое ки мо шумо ҳастем ва хубии рӯзгори мо шумоам аз баракоти дуои онҳост. барои ҳамин як кула муборакбодӣ ба модарони азиз ва бонувону хоҳарони арҷуманди мо. Респект ба шумо. акнун биёед дар бораи чизе бигӯем ки гуфти он гапо нисфи умрамон дар интизориаш гузашт. дар ягон ҷо ба аз ӯ шунед, мо бошад сар мекунем. дӯстон, рӯзи 10 март Барселона дар меҳмонӣ, яъне дар Париж, яке аз бозиҳои муҳими худро мегузаронад. оё дастаи Куман метавонад мисли дастаи Энрике камбеки таърихӣ кунад? ширкати ADNXBet ба ғолибияти PSG боварӣ дорад, аммо ман дар он ставка мемонам ки Барселона ғолиб мебарояд бо коэффициенти 3/3, аммо гузаштан ба дигар даврашро намедонам. шумо бошад интихоботонро худатон кунед. ногуфта намонад, дӯстони ман, аз 1x барои ҳар як иштирокчони нав то ҳаҷми $100 дар вақти регистратсия кардан бо промокоди BARSATG туҳфа мекунанд. ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. инак интихоботи деринтизори президенти Барселона баргузор гашт. дар интихобот бо бартарии комил Жоан Лапорта ғолиб омад. аслан ин интихобот мебоист ҳанӯз 24 январ баргузор мешуд ва бо сабабҳои маълум он ба 7 март гузаронида шуд. гуфта мешавад дар интихобот ба ғайр аз Лапорта, Тони Фреш ва Виктор Фонте низ довталаб буданд, аммо Фонте 29 ва Фреш 89% овози интихобкунандагонро соҳиб шуданд ва Лапорта бошад 54 аз 128% овоздиҳандагон ризоият доданд. бояд гуфт дар интихобот 110,290 аъзои клуб ширкат варзиданд ки 20,663 онҳо пешакӣ тариқи почта овозҳои худро дода буданд. 35,000 дигар бошад рӯзи якшанбе сари қутиҳои овоздиҳӣ омаданд. дар таърихи Барселона Лапорта яке аз муваффақтарин президентҳо дониста мешавад, зеро маҳз дар замони роҳбарии ӯ дар солҳои 2003 то 2010 клуби каталонӣ ба муваффақиятҳои бузург ноил шуда дар 6 мусобиқаи мухталиф аз Лигаи чемпионҳо то гирифти Ла Лига ва ҷоми Испания ва Суперҷоми Испания ғолиб омадааст. ин давроне буд Франк Райкард ва Роналдино, Хосеп Гвардиола ва Месси дар Барселона пайдо шуданд ки асоси пешрафти даста дониста мешаванд. албатта дар ин давра баъзан мушкилот низ ҷой дошт. ба гунаи мисол баъди роҳравӣ чемпиони созмон додан барои Реал дар соли 2007 дар Камно ба ӯ нобоварӣ изҳор карда шуд. ӯ дар навбати худ Пеп Гвардиоларо сармураббии Барса таъин кард ки баъдан ҳама шоҳиди ғалабаҳои бузурги Барселона шудем. аммо мушкилоти Лапорта бо ин анҷом наёфт. дар охири мавсими фаъолияти худ ӯ дар бораи фоидаҳои клуби каталонӣ эълон кард, аммо дар асл даста 79 миллион ҳамон мавсим зиён дида буд. кор то ба долонҳои суд расид ва аз ӯ боз 7 муовинаш талаб карданд ки ин маблағро баргардонанд, аммо суд ҷониби Лапорта қарори худро баровард. бар тибқи нақшаи Лапорта иқтисодиёти Барсаро сарпарастони нав наҷот медиҳанд. дар назди президенти нав ду вазифаи асосӣ меистад. якум, хавфи рафтани Месси ва зарурати баровардани даста аз ҳолати бади иқтисодӣ. албатта барои ин маблағ лозим аст ва он ба ҳисоби миёна қариб 720 миллион евроро ташкил мекунад. дар он бошад ин рақам ба 1,2 миллиард евро мерасад. яке аз бандҳои нақшаи президенти нав ин фаъол набудани муносибат бо сарпарастон аст ки президенти қаблӣ ба он чандон аҳамият намедод. Лапорта тасмим дорад дар муддати 3 сол аз ин ҳисоб 250 миллион ба даст биёрад. ӯ ҳамчунин ният дорад аз давлат ва мухлисон қарз бигирад ва онро то соли 2023 баргардонад. ӯ дар суҳбатҳои қаблии худ гуфта буд ки ин пули талбандагӣ ва хайрия нест, балки он ба нафарони қарздиҳанда имкон медиҳад ки дар қабули қарорҳо ширкат кунад. аз рӯи нақша дар ояндаи наздик Камно ҳам таъмир шуда ҷойҳои нишаст зиёд карда мешавад. инчунин атрофи он марказҳои дигари варзишӣ бунёд шуда, ҳамчунин барои дастаи баскетболи Барселона қасри варзишӣ сохта мешавад. албатта варзишгоҳи топ-клуби як дастаи дунявӣ баъдан имкон медиҳад ки даромади он то 25% афзоиш ёбад, зеро аз соли 2014 то имрӯз масъулин Камноро таъмин карда наметавонанд. аммо дар радифи ин гуфтаҳо Лапорта номи онҳое ки дар оянда ба даста ҷалб мешаванд намегӯяд. албатта ӯ аз ин чиз кам ҳарос низ дорад. охири соли 2013 ӯ ваъда карда буд ки Бекхемро ба Барселона меорад, аммо дар натиҷа Давид ба Реал гузашт ва Барселона Роналдиноро харидорӣ намуд. ба гуфти он замон Манчестер Юнайтед Барсаро фиреб дод. аммо чӣ гунаи бад ҳама шоҳид шудем. Реал бо Бекхем чиёро ба даст оварду, Барса бо Роналдино чиро. аммо бо ин ҳама Лапорта кули мухлисонро ором мекунад ки дар сурати лозима тобистони имсол Барселона нафарони навро ба даста даъват мекунад. Лапорта шиёри мо Барселонаро дӯст медоремро хело хуб истифода мекунад ва ин яке аз бартариҳои асосии ӯ мебошад. акнун биёед сари масъалаи асосӣ бармегардем ки бисёриҳоро ба ташвиш овардааст. бале, рафтан ё мондани Месси. дар ин бастагӣ Лапорта мегӯяд ки Лео медонад ки ман ба ваъдаҳоям вафо мекунам ва ман фикр дорам ки ӯ бояд фаъолияташро маҳз дар Барселона ба анҷом расонад. албатта рақибони мо аз ҳисоби давлат маблағгузорӣ мешаванд, аммо мо барои рақобати онҳо омодаем.
мекунем. Росте то ҳанӯз маълум нест ки аз ҳисоби чӣ Лапорта иштиҳои пулии Мессиро баста метавониста бошад, аммо ӯ ба он бовар аст ки Месси бештар ҷоизаро дӯст медорад, на пулро, ва Барса дастаест ки бо он ҷоиза гирифтан мумкин аст. Мо ба ҳамдигар хело эҳтиром дорем ва фикр дорам муҳаббате ки Лео ба Барса дорад ӯро дар ин ҷо нигоҳ медорад. Агар довталаби дигар ғолиб меомад, Месси дар даста намемонд. ва ба назар чунин мерасад ки Лапорта ин гуфтаро зиёд истифода карда, аз он дар вақти тарғиби барномаи пеш аз интихоботии худ истифода мекард. ҳатто дар як ролик бо манекени ки футболкаи Мессиро ба об пӯшонида буд, чунин мегуфт: ман ба ту пешниҳоде мекунам ки ту онро рад карда наметавонӣ. аз нигоҳи Лапорта Мессиро ба ҳар роҳ восита бояд дар даста нигаҳ дошт, зеро агар харҷи даста барои нигоҳ дошти ӯ 8%-ро ташкил кунад, пас даромади даста аз ҳисоби бозингари аргентинӣ 0%-ро ташкил мекунад, яъне 22% даромади соф. акнун Лапортаро зарур аст ки оҷилан барои амалӣ намудани ин нақшаҳо пул ёбад, вале гумон дорем дар чорчӯбаи муносибати хубаш бо Месси ин ҳамаро ҳал карда мумкин аст. аммо то ин ҳама дастаи Лапортаро лозим аст ки дар Париж як қаҳрамонии дигар кунад. рӯзи 10 март дар доираи бозии ҷавобии Лигаи Чемпионҳо Барселона дар Париж бо ПСЖ во мехӯрад ва дастаи Куманро як бозии хеле мушкил дар пеш аст. мушкил бо ҳама паҳлӯяш. охир дар бозии аввал онҳо дар майдони худ бо ҳисоби калони 1-4 шикаст хӯрданд ва акнун ба гузашти онҳо ПСЖро ҳатто худи онҳо боварӣ надоранд. аммо гуфти рӯсо чем чорт не шутид. охир Барса падари камбек аст ку. ҳамин ПСЖ буд ки баъди 4-0 баъд 6-1 шикаст хӯрда буд. зиёда аз ин президенти нави клуб Жоан Лапорта барои ширкат дар ин бозӣ аллакай ба Париж чипта харидааст ва ӯ дар варзишгоҳ хоҳад буд ва ҷои шубҳае нест ки ҳузури ӯ Барсаро дар ин дидор кӯмак мекунад. вале агар не боке нест. охир ӯ ҳама чизро ваъда кардааст, вале камбекро бар ПСЖ не. аммо агар Барселона ин корро мекунад, пас ин бузургтарин тӯҳфа ба ӯ дар ғолибияти президентиаш хоҳад буд. мо бошем гӯш ба қимор хоҳем нишаст. Барселонаро дӯст доред ва канали моро тамошо кунед ва албатта чизҳоеро хоҳед шунид ки дигар дар ягон ҷо намешунавед. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.